дар фестивал намоиш муовини сарвазири мамлакат Давлатшоҳ Гулмаҳмадзода ва роҳбарону намояндагони дигар вазорату идораҳо, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва сокинону меҳмонони пойтахт иштирок намуданд. Зикр шуд, ки мақсад аз баргузории фестивал дар Тоҷикистон тарғиби рушди маҳсулоти кишоварзӣ, муаррифии дастранҷи деҳқон, эҳё намудани анъанаҳои парвариши асал, ангур, дигар анвои меваҷот, инчунин баҳрабардорӣ аз таҷрибаи хуби деҳқонони тоҷик мебошад. Дар фестивал намоиши фурӯши асал, озмуни ангур ва дигар анвои меваҷот, асали аз гиёҳҳои шифобахш ҳосилшуда, шириниҳои аз асал омода гардида, асбобу лавозимоти парвариши занбур, ки тарзи ба даст овардани ҳосили асалро нишон медиҳанд, борҷомаҳо бо навъҳои гуногуни асали тоҷикӣ ба тамошо ва фурӯш гузошта шуд. Тибқи маълумоти раёсати расанипарварии Вазорати кишоварзӣ, то 3 сентябри соли равон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ҷумҳурӣ 232,146 оилаи занбури асал мавҷуд буда, дар ин давра 1886 тонна асал истеҳсол карда шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта шумораи оилаҳои занбури асал 7521 адад ва истеҳсоли он 1,8 тонна зиёд мебошад. ба ҷумҳурии Тоҷикистон имсол асал басанда аст, чунки ҳар як занбурпарвар дар хонаи худ захираи асал дорад ва имсол халқи Тоҷикистонро таъмин мекунем иншоаллоҳ раҳмон. Дар оянда бо инкишоф метеминам. Гарди гул мо бисёр гирифтем, ки килои ин мо 100 граммина ба 60 сум фурӯхта истодем, ки дар амин 74 витамин дар ин дида мешавад. Яке аз касалиҳои простатит, яке аз касалиҳои руда, панкратит, агар истеъмоли мардум ки бошад ба ин ҳам бисёр табобати хуб дорад. ва ин мумаш мебошад, ки дар мум 300 намуди витамин аст. дар муми занбури асал дар шир душонда хӯрдан бисёр фоидаи хуб дорад. имсол аз ҳар як оила 18-20 килограмми оила асал истеҳсол карда шуд ва дар давоми 8 моҳи супари гашта зиёда аз 471 тонн асал истеҳсол карда шуд ва 62000 адад оилаҳои занбури асал парвариш карда мешавад. Нисбати даври соли гузашта ҳам зиёда аз 3000 занбури асал ва зиёда аз 20 тонн асал зиёд мебошад. Тибқи маълумоти оморӣ дар ҷумҳурии истеҳсоли ангур ва дигар меваҷот то 3 сентябри соли равон 179066 тоннаро ташкил медиҳад, ки ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 1963 тонна зиёд мебошад. имрӯзҳо ҷамъоварии ангур бо маром идома дошта. Кишоварзони мамлакат то кунун 45912 тонна аз ин меваи шаҳдбор ҷамъоварӣ намуданд, ки 9923 тоннаи он ба вилояти Суғд, 21411 тонна ба вилояти Хатлон ва 14578 тонна ба навоҳии тобеи ҷумҳури Рос меояд. дар Тоҷикистон ҳозир зиёда аз 130 намуди навъҳои маҳаллӣ парвариш карда мешавад дар маҷмӯи мо. дар худи мисол агар коллексияи мо агар гап занем, дар коллексияи ҳозир мо зиёда аз 230 намуди навъҳоро мо оварда парвариш карда истодем, ки ин ҳам бошад дар оянда боз зиёд карда мешавад. дар ин ҷо асосан навъҳои маҳаллӣ, навъҳои интрадитсионишудагӣ ва навъҳои шаробӣ дар мо дар коллексияи институт ҷой дода онҳоро парвариш карда истодем. имрӯз ки иди асал ва иди тамоми анвои меваҷот мебошад, кишоварзони ноҳияи Файзобод аз ин фурсати муносиб истифода бурда тамоми маҳсулотҳои кишоварзии ноҳияшонро пешкаши мардуми пойтахти азизамон гардониданд. асали тоза дар ин макон бо нархи назар ба бозор 30% арзонтар пешниҳоди харидорон гардид. дар ин намоишфурӯш навъҳои гуногуни меваи ангур, шарбат ва навъи хушкшудаи он, инчунин зиёда аз 20 намуди ангур аз ҷумла навъҳои кишмиши сиёҳ, ҳусайнии сурху сафед, чиллагӣ, шоҳона, ангушти хонум, ғалаба ва ғайра ба намоиш ва фурӯш гузошта шуданд. сипас аз ҷониби Вазорати кишоварзии мамлакат деҳқонони фаъол аз рӯи бахшҳо бо ифтихорнома, сипоснома ва тӯҳфаҳои молию пулӣ қадрдонӣ шуданд. мавриди зикр аст, ки иду ҷашн ва фестивалҳои ангур ҳар сол дар бисёр кишварҳои олам ба монанди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Канада, Италия, Чехия, Чин, Россия, Гурҷистон, Озарбойҷон, Олмон, Исроил, Кипр, Арманистон, Молдова, Руминия, Португалия ва ғайра доир карда мешаванд.